дар чорабинии мазкур намояндагони маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон, масъулини академияи миллии илмҳои тоҷикистон, ҳуқуқшиносону муҳаққиқон иштирок ва суханронӣ намуданд. дар ҷараёни конфронс зикр гардид ки эълон гардидани соли 2024 ҳамчун соли маърифати ҳуқуқӣ ва тавъам донистани он ба 30-солагии конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон тадбири муҳими саривақтӣ барои бунёди ҷомеаи мутамаддин ва эъмори давлати ободу муосири миллӣ мебошад. конститутсияи тоҷикистони соҳибистиқлол дар таърихи навини кишварамон рӯйдоди воқеан ҳам сарнавиштсоз мебошад ки бахтномаи кишвари мо 30 сол пеш 6 ноябри соли 1994 ба таври демократӣ бо райпурсии умумии халқӣ ки аксарияти мутлақи ҳамватанони мо ба тарафдории он овоз доданд қабул гардид ва моро ба ояндаи нек умедвор сохт. ин саҳна барои мардуми мо як саҳнаи таърихӣ буда сарнавишти имрӯзу фардои давлатамонро дар худ таҷассум менамояд, зикр доштанд иштирокдорон. ҳамчунин дар рафти конфронс қайд гардид ки конститутсияи даврони истиқлоли мо ҷавобгӯ ба талаботи замони нав ва ҷомеаи муосири кишвар буда то имрӯз барои рушду тараққиёти давлатдории миллӣ, таҳкими пояҳои он ва зиндагии осудаву озодаи мардуми тоҷик нақши муҳим мебозад. маҳз бо шарофати конститутсия ва дар заминаи амалӣ гардидани меъёрҳои он фазои орому осуда, фаъолияти қонун ва тартиботи ҷамъиятӣ барқарор ва барои рушди бо низоми иқтисодиву иҷтимоии давлат шароити мусоид муҳайё гардид. конститутсия кафолатбахши ҳама гуна ҳуқуқу озодиҳо ва соҳибихтиёрии давлату миллат мебошад. конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон мазмуни қонунҳо ва фаъолияти тамоми мақомотҳои давлатиро таъмин, эътироф, риоя ва ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрвандро ҳифз менамояд. воқеан натиҷаи ин ҳама дастовардҳои конститутсионист ки имрӯз дар мамлакат сулҳу субот ва ваҳдати миллӣ пойдор мебошад ва халқи тоҷикистон бо ҳисси баланди ватандӯстӣ бо ободиву созандагии сарзамини соҳибистиқлоли худ машғул ҳастанд. имрӯз мо ифтихор дорем ки соҳиби ватан ва давлати соҳибихтиёр мебошем ва дар фазои сулҳу оромӣ, суботи комили сиёсӣ ва ваҳдати миллӣ зиндагӣ мекунем. дар қабули конститутсия ва санадҳои меъёрии ҳуқуқи он нақш ва манзалати пешвои муаззами миллатамон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон хеле бузург аст ва дар асоси ин гуфтаҳо дар паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соли 2024 соли маърифати ҳуқуқӣ эълон карда шуд. эҳтиром ба ватан, арзишҳои миллӣ, муқаддасоти миллӣ, аз он ҷумла конститутсия, парчам, нишон, суруди миллӣ ва суханрониҳое ки роҳбари давлатамон баҳри ободии ватанамон мекунанд бояд тавре муносибат намоем ки беҳурматӣ зоҳир нагардад. бо назардошти ҳамаи ин гуфтаҳо моро зарур аст ки ба қадри тинҷиву осоиштагӣ, ваҳдату ягонагӣ ва озодию истиқлоли миллӣ дар конститутсия расида баҳри ободии кишвар ва ҳифзи истиқлолу якпорчагии он ҳаматарафа талош варзем.